подписаться на канал, подписаться к ней. Подписаться на канал, лайк, комментарий, до комментария, бахогузори кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, подписчикои канали Секретҳои Устугӣ, ҳама касое хуш омадед ба канали Секретҳои Устугӣ. Яке аз беҳтарин рисункое ки мо зиёда 5-6 навор дар ҳамин канал коркардша дорем. Сода кардагӣ ҳамҷа фаҳмондагӣ ҳастай. Бидурин тамошо кунед, барои худтона ягон чи бомӯзед. Инам аяму рисункое ҳастай ки мо амра истифода бурдагӣ будем дар комната дар меҳмонхона. Иҷада дар коридорай. Шумо тамошо кунед ки дар коридор чӣ хел меояд ва мнениёи худтона дар комментария бинависед ва шумо чӣ намуд коркард, чӣ намуд ремонте ки барои ҳамин дурунӣ мешавад мехоҳед дар комментария бинависед. Иншааллоҳ ки мо ба ҳамун фукуси талаб мекардагии шумо навор мекунем, пешниҳод мекунем. Тамошо кунед, барои худтона ягон чи бомӯзед. Ва ногуфта намона кадоме ки мисол амхели рисунка маъқулаша мехоҳад бизанад ва айҳудаш намебирояд, дар охири навор номро ҳаст, ватсапи мо дора, онҷа муроҷиат бикунед. Иншааллоҳ ки онҷода бо суҳбат мекунем. Масъалаи нархи навош, масъалаи ҳамае ки шумо мехоҳед бифаҳмед, ҳамаамра мо дар онҷа ба шумо мефаҳмонем. скотча шумо нигоҳ кунед чӣ хел задагиай. Мо зиёдаи чанд навор кардагӣ пафтагӣ будем ки шумо тамошо карда бошед. Агар чӣ хел зада мешавад, дар дигар наворҳомон ҳастай. Бо шпаклёвкам ранг дохтагӣ задагием, ба рангам ҳастай. шумо нигоҳ кунед ки чанд литр тайёр карда мешавад, дар чанд квадрат, чанд камера ва ҳамаш ҳастай. тамошо кунед, барои худтона ёд бигирем. Баъд бисёртар бо муроҷиат кардем дар ватсап тарзи тайёр карданша. Ина нигоҳ кунед. Дафъа рисункаам бо персик, колери персик мешавад. Дар як 10 литра 6 дуна колери персик медодем. Бас кифоят мекунад. чӣ хеле ки ина гӯш карде фаҳмиде, дар 10 литр чанд колер медуза, чанд персик колерай, уш колери сияҳай. иҷада аввал сиёра полни задесан. Мақсад як кас пеш сиёра мезанад, як каси дигар мақсад перси света қафо. шумо нигоҳ кунед ҳозир чӣ хел коркард карда мешавад. Дар охири навор результатша мебинед ва чӣ мнение, чӣ саволое мешавад дар комментария бинависед. Иншааллоҳ ки бо ҷавобша мегирем. Коридора шумо чӣ хел дидистед, омадагии сигаштагӣ, усигаштагӣ арк дора. Мақсад коридорай. Ба ҳамн хотир мо иша навор кардем ки калидор да мешавад. Мо зада будем дар комната буд, зада будем дар меҳмонхона буд. идоф дар коридорай ки шумо нигоҳ кунед чӣ хели коридорай ва чӣ хеле меояд. Аями свети бежеви ва ай свети оранҷи ва аями персик, мақсад ҳамин қатъи мисол бисёртар фасония, ба ҳамн хотир мо аями мекунем. ногуфта намона ҳамин рангое ки тайёр кардем дар девор мезанем. дислои зада мешавад. дислои сияҳшани дислой, аями персикшам дислой. мақсад як бор мезанем мерем, баъдан боз дуюмдуфа мезанем. ба ҳамн хотир ногуфта намона ки дубурӣ зада мешавад. бародарони азиз, тамошобинони иззатманд, ва мо бисёр наворҳо, бисёр чизҳоро ваъда карда будем. ба ӯ хотири мо ваъда кардем ки дистгирӣ дар ҳамин канали Секретҳои Устугӣ мустаҳкам шавад. иншааллоҳ ки мо ваъдаҳои кардагимона мекунем. бе ҳамун дистгириам мақсад мо кардистем, ҳаракат кардистем. агар бо дистгириҳо хубтар шавад, боз
наворои ҷолиб бо ҳаракат дига мешавад. Иншоалло ки бо пастаратса бисёртар мекунем ки пешниҳоди шумо кунем наворое ки шумо мехоҳед ё ин ки ремонтҳои обични бо нархҳои дастрас экономични расход қатӣ. дӯстони азиз, дидем тарзи коркарша бо ҷадавози мақсад баъзе ҷои мондаги скотч мезана. хулоси гапи мо мақсади навори мо дае ки мақсад гарантӣ ҳастаем. ҳама қоидави масъалаи качествои корӣ, масъалаи кор як рисункае аст ки обични ҳастае ки мақсад чӣ хел бигӯм дар ҳамин хидмон вабше ай рисунка истифода намебаранд. идини канали ҳами секретаи устугии рисункоро мезана. як рисункҳое ҳастае ки нестанд дар дигар ҷоҳо. ба ҳамон хотир мо рисунка бисёр ҳаракат кардастем ё ик трафарет ки ҳама гили валикакӣ дар ҳама ҷо мера гили валикакӣ ҳама гили валикакӣ мезананд. мо бо ҳамон хотир рисунка пешниҳод мекунем, рисунка мезанем ё ай ӯ гилои валикакӣ ба кулли фарқ мекунад. фарқият дае ки мақсад шумо нигоҳ кунед рисунка ё трафарет ката ҳай коркардош чӣ хеле расходи экономични қатъие ки мақсад масъалаи материалшо расход намешавад. масъалаи нархшам дастрас ба ҳамон хотир мо ҳаракат мекунем ки чизои навгуна нав ба нав бикунем, шитоби мардум дими гили валикакиро сир накунад ё ки дими аббои чизе бо рисунка бо чизое ки дар дигар хунозагӣ набошад, боша кам задагӣ бошад. ба ҳамон хотир нигоҳ кунед на тараф мисол як калидоре аст ки хеле и саҳм дора ӯ саҳм дора калон ки аст. ба ҳамон хотир и тарафша задан нол кардагиан скотчша кардагиан аллакай результаташ маълумай ина чӣ хеле ки дидесте ӯ тарафша ози бо давом метан. баъдан боз нигоҳ кунем ки чӣ хел мебиёяд. баъдан чӣ хеле ки гуфтум дар охири навор номер ин ҳамин номерҳо дар ватсап имо аст. ҳаминҷа муроҷиат кунед. иншааллоҳ ки бо масъалаи нархаш гуфтем агар ки мо бизанем ҳамҷа суҳбат мекунем. саволҳо ҳам бошад нафаҳмем ҳамҷа занг мезанем ё менависем галасавой мекунем. ҳаминҷа ба саволотонам ҷавоб мегирем. хулоси мо бад дар борае ки мо барои номер гуфтем. ин ҳам рисункае ки шумо чӣ хел дидесин скотчи обични. хай дигар аи навор дорем агар тамошо карда бошен ҳамаи секретош ҳамҷа гуфтагӣ баромадагиай. боз бидурен тамошо кунед. ҳамин канали секретаи устугӣ ҳастае ҳамон секретош ки айкиҷо сар карда мешавад, чӣ хел карда мешавад. шумоам ҳамон тариқ ҳаракат бикунен, ҳамон тариқ бизанен бирен. дӯстони азиз, маъқул кишида бошад лайка
бизанен, мега усто бо иншааллоҳ ки подписатсия бикунен, дистрии канали мо бошед. Иншоалло ки мо ҳаракат мекунем, барои шумо наворҳои ҷолиб пешниҳод мекунем ва наворое ки необични наворое ка наметавонӣ расход нархҳои дастрас ки мақсад вақте ки мо кардем мода покриваткунанда. Мо мақсад нархҳои хеле қиматҳое ки дига одамо кор мекунанд, мо хеле нархи қимат қатъи кор накардаем, карданиам нестем бародари азиз. Чизи сена аст, мо рӯи сена рафтем, наоборот боз скидкаам дорем. Мақсад ки инам хеле бародари азиз бо далша тамошо. Нашунидем нагӯед, нафаҳмидем нагӯед. Докторам усто шуда. Докторам усто шуда. Докторам устоги дагзашта. Доктора партофта. Касалиё бучида. Персик. Сурати свети персик, а? Даялаи чия? Tu biayan bisiyo. Параша скоча шакан дена. Чӣ фасон. Хоб дӯстони азиз, ина ба самти шумо як рисункаи дигар дар калидор бо ҳамон рисункае ки знаменити иштагия дар канали мо и панҷум хонае ки мо хизадисем иҷа инш калидор бошад. Ана калидорамо бо ҳамин ранги ки мо мезанем доим бо ҳамин ранг оро туро додем. Дара пуши светунадем. Полшанаси боша кафел мечинем. Кафелш бо ҳамин сурати танаи девор.